дар шаҳри Турсунзода бахшида ба эълон шудани соли 2018 соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ва 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ намоиши ҳунарҳои мардумӣ ва чорабиниҳои фарҳангӣ фароғатӣ ба нақша гирифта шуда ҳафтае як маротиба гузаронида мешавад. ин навбат озмуни шоми Турсунзода ва намоиши ҳунарҳои мардумӣ дар боғи истироҳати фароғатии Наврӯзгоҳ аз ҷониби хоҷагии ба номи Кенҷаназирови шаҳри Турсунзода баргузор гардид. Бояд гуфт ки озмун шоми Турсунзода ва шоми деҳот ки аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода эълон гардидааст. дар тамоми корхонаву ташкилот ва ҷамоату деҳот ташкил карда шуда мақсад барои дарёфти чеҳраҳои нав ва эҳё гардонидани ҳунарҳои миллии мардумӣ мебошад. дар ин ҷо аз ҷониби сокинон намоиши ҳунарҳои мардумӣ аз қабили дузандагӣ, сандуқсозӣ, дуредгарӣ, хӯрокҳои миллӣ ва як макони гӯшаи сайёҳӣ ташкил ва пешкаши аъзои ҳакамон гардонида шудааст. тамоми ҳунармандон ҷалб карда мешаванд, тамоми маҳалҳо, тамоми ҷамоатҳо ҷалб карда шудааст дар ин нақша. мо имрӯз аз он хурсанд ҳастем ки соли 2018 соли ҳунарҳои мардумӣ ва рушди сайёҳӣ эълон намуданд. аз ин мо аз ҳунармандо илҳом ва сарчашма гирифта ҳар рӯз мо як навигарӣ пайдо кардем дар шаҳри Турсунзода. дар ин чорабинӣ тамоми ҳунарҳои мардумӣ ба марази тамошо гузашта истодааст. мақсад ин нақша чорабинӣ гузарондан ҳунарҳои мухталифро бояд дарёфт намоем. дар ин чорабинӣ хонандагони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии шаҳри Турсунзода низ дар васфи ватан, ваҳдат ва ҷавонӣ шеъру сурудҳо қироат намуданд. ҳамчунин аз ҷониби донишҷӯёни коллеҷу литсейҳои ҳудуди шаҳр намоиши либосҳои миллӣ доир гардид. вобаста ба ҳамин соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ дар шаҳри Турсунзода нақша чорабиниҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ дар тамоми шаҳраку деҳотии шаҳри Турсунзода чорабинии фарҳангӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ба намоиш гузошта шуда истодааст. чорабинӣ бо барномаи фарҳангӣ ва намоиши ҳунарҳои мардумӣ пешкаши мардум гардонида шуда истодааст. дар ҳақиқат эълон гардидани соли 2018 соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ аз як тараф барои беҳтар намудани сатҳи зиндагии ҳунармандони мардуми кишвар бошад, аз тарафи дигар дар баланд бардоштани ифтихори миллӣ ва ҳисси ватандорӣ ба ҳунарҳои мардумӣ нақши муассир мегузорад. баъдан дар боғи ғалаба ва назди муҷассамаи модар низ барномаҳои фарҳангӣ ташкил карда шуда кормандони шӯъбаи фарҳанг бо сурудҳои ватандӯстона табъи ҳозиринро шод гардониданд.